салому дуруд тамошобинони азизи канали футбародарон. Инак рӯзи деринтизор фаро расид. Аллакай имшаб мо номи қаҳрамони лигаи чемпионҳоро хоҳем фаҳмид. Ин кадом даста хоҳад буд? Ливерпул ё Реал Мадрид? Моро рақобати ҷолиб интизор аст ва фикру ақидаҳо оиди он хело зиёданд. Мо онҳоро ҷамъоварӣ кардем ба ҳоло пешкаши шумо мекунем. дербоз финали лигаи чемпионҳо ин қадар таваҷҷӯҳи зиёдро ба худ ҷалб накарда буд. ҳатто шоҳи футбол Пеле хост яке аз дастаҳоро мухлисӣ кунад. ман мехоҳам байни Реалу Ливерпул финали ҷолибро тамошо кунам. дӯстони ман Каземиро ва Винисиусро рақобати мушкил бо Алисон ва Фабиньо интизор аст. ба фикрам ҳама дар интизори бозӣ ҳастанд. ба ман ҳардуи дастаҳо писанданд, аммо ман Реалро мухлисӣ хоҳам кард. сармураббии мунтахаби Русия Валерий Карпинам фикру ақидаи худро баён намуд. дар финал ман мухлиси Ливерпул хоҳам буд. ба ман бозии онҳо писанд аст, аммо вақте онҳо зидди Реал бозӣ мекунанд, пешгӯӣ кардан душвор аст. Карпин дуруст мегӯяд, Реалро ҳама нодида мегирифтанд. аввал гуфтанд ки аз ПСЖ шикаст мехӯрад, баъдан аз Челси, ана баъдан аз Манчестер Сити, аммо Реал ҳар бор бозии мӯъҷизавӣ нишон медод. ҷолиб аст ки дар финал ҳам чунин мешуда бошад. ба сари Томас Мюллер маҳз ҳамин фикр омадааст. чунон ба назар мерасад ки Ливерпул беҳтар аст, аммо пас аз коре ки Реал дар Ла Лига ва Лигаи чемпионҳо анҷом дод, онҳоро ҳеҷ гоҳ бояд нодида нагирем. бинобар ин ман чунин фикр дорам. ҳисоб 2-2 мешавад ва Ливерпул дар силсилаи пеналти ғалаба мекунад. дӯстон, шумо чӣ ақида доред? дар бозии имшаба ки ғалаба мекунад? шогирдони Клоп ва ё шогирдони Анчелоти? айни ҳол фурсати хуб аст то ғолиби худро дар 1x интихоб кунад, зеро он ҷо ба ҳамаи рақобатҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. ҳамчунин ҳамаи обуночини навро бо промокоди TOUCHFOOT то $100 бонус интизор аст. ссилкаи бозӣ дар комментария. фурсатро аз даст надиҳед. аммо на ҳама мӯъҷизаи Реалро ҳамешагӣ мешуморанд. мисол Ҷерард, ӯ чун ҳамешагӣ ба дастаи дӯстдоштаи худ боварӣ дорад. ман ба ҳамаи бачаҳо бурдборӣ хоҳонам. боварӣ дорам ки Ливерпул дастболо мешавад. рақобати ҷолиб ва ғалабаи Ливерпулро бо ҳисоби 2-0 интизорам. акнун ки мо ақидаи легендаи Ливерпулро шунидем, фурсати он аст ки ақидаи легендаи Реал Икер Касиллясро бифаҳмем. фикр мекунам ки Реал дар финал ҳамеша фаворит аст. боварӣ дорам ки дастаи шоҳона шоҳи Лигаи чемпионҳо будани худро бори дигар тасдиқ мекунад. бенземаро мехоҳам алоҳида қайд кунам. ӯ ин мавсим бениҳоят хуб аст. ӯ ҳамеша ба ман писанд буд, вале ӯ зери сояи Криштиану Роналду, Ди Мария, Кака ва ё Бейл қарор дошт. аммо имрӯзҳо ӯ масъулиятро ба даст гирифтааст. акнун бояд дастаро ғолиби Лигаи чемпионҳо кунад. агар ӯ ҳамчун капитани Реал ҷоизаро болои сар бардорад, пас бешубҳа ба ӯ бояд туби тиллоиро супоранд. Винисиус ва Родриго барои он беҳтар бозӣ карда истоданд ки зеро дар бари онҳо Бензема аст. онҳо ҳамдигарфаҳмии хуб доранд. ана аз қафо бошад ба онҳо Модрич, Крос, Каземиро ва Феде Валверде кӯмак мекунанд. номи Валвердеро шунидем ва як маълумоти ҷолибе дорем. ӯ гуфт ки омодааст баҳри ғалаба дар финали Лигаи чемпионҳо зани худро бидиҳад. ман омодаам ки баҳри ғалаба ҳама чиро қурбон кунам. ин ҷоизаи асосӣ барои ҳама футболбозон аст. ман омодаам аз баҳри ҳама чӣ гузарам, албатта ба ғайр аз фарзандам. ҳатто зани худро омодаам бидиҳам. не албатта шӯхӣ мекунам. мо ҳаматарафа ба финал омодаем. зани Валверде хомӯш наистод ва ба ӯ ҷавоби арзанда дод. ман аз Валверде хафа нестам, аммо ман ҳам омодаам барои ғалабаи Ливерплейт дар ҷоми Либертадорес ӯро қурбон кунам. ана ҳамин гуна як шӯхӣ аз ҷуфти Валвердео. Винисиус бошад оиди бозӣ чунин гуфт. ман умед дорам ки Ливерпул бо ҳайати беҳтарини худ ба финал мебарояд. мо мехоҳем ки бозӣ хело ҷолиб сурат гирад. айни ҳол ман бозиҳои Ливерпулро хело бисёр тамошо мекунам. ин дастаи нотакрор аст ки ҳамеша дар ҳаракат мебошад. аммо агар мо бозии худро нишон деҳем, пас ғалаба мекунем. ин аввалин финали ман аст. ман хело дар ҳаяҷон ҳастам. ва дар охир суханҳои Карвахал, ӯ хост Салоҳро ғазабӣ кунад. ман фаҳмидам ки Салоҳ мехоҳад барои финали соли 2018 аз Реал қасдашро ситонад. албатта вақте дар финал шикаст мехӯрӣ, ҳамеша мехоҳӣ ки имкони дуюм дасти ҳатто қасди худро бигирӣ. фикр мекунам ки шикасти дуюм аз Реал барои Салоҳ зарбаи сахт нахоҳад шуд. ӯ футболбози пурқувват аст, бояд ин зарбаро ҳам тоқат кунад. дӯстон, шумо имшаб киро мухлисӣ мекунед? ҳатман дар комментария нависед. ба ҳамаатон дар финал тамошои хуб орзумандам. боз пагоҳ во мехӯрем ва фикру ақидаҳои намояндаҳои футболро оиди натиҷаи бозӣ гӯш мекунем. хайр, то боздид.